аз 3 то 5 сентябр дар маҷмаи ҳавзои шиноварии 20-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанд 4-уми мусобиқаи байналмилалии оид ба шиноварӣ баргузор гардид. ин чорабинии варзишӣ бо ташаббуси Федератсияи миллии шиноварии кишвар ва дастгирии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бо мақсади рушду оммавияти ин намуд ва мустаҳкам намудани алоқаи дӯстии варзишгарон роҳандозӣ карда шуд. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ беш аз 70 нафар варзишгарон аз Федератсияи Русия, Беларусия, Узбекистон ва Тоҷикистон иштирок намуданд. иштирокчиёни мусобиқа дар намудҳои тарзи озод ба терфляй, брас ва пӯшнокӣ шино кардан дар масофаҳои 50, 100 ва 200 метр, ҳамчунин эстафета малакаи маҳорати худро нишон дода барои дарёфти мақомҳои фахрӣ кӯшиш ба харҷ доданд. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шиноварӣ таи 3 рӯз дар сатҳи баланди ташкилӣ идома ёфт ва дар ҳамаи намудҳо дар масофаҳои зикршуда ғолибону ҷоизадорон муайян шуданд. Уже 3-й раз участвую в этих соревнованиях. Очень приятно. В первый раз были в 2018 году. Очень приятная атмосфера, классная организация, хорошие подарки, быт организован, экскурсии. Много узнали всего интересного про историю Таджикистана, про исторический культурный ваш центр Худжанд. Принимающей стороне огромное спасибо за такую возможность встретиться с нашими друзьями, коллегами из других стран, из России, Узбекистана, Таджикистана. В предыдущие года еще был и Афганистан, и Киргизстан. Поэтому огромное спасибо за это сотрудничество, за то, что взаимодействие происходит. Дружественные отношения идут только вперед. дар ҳати даставии мақоми аввалро бо ба даст овардани 14 медали тилло ва 8 медали нуқра варзишгарони Федератсияи Русия соҳиб шуданд. мақоми дуюм бо гирифтани 11 тилло ва 9 нуқра насиби дастаи ҷумҳурии ҳамсояи Узбекистон гардид. варзишгарони ҷумҳурии Беларус ба гирифтани 2 медали тилло, 5 нуқра ва 15 биринҷӣ соҳиби зинаи сеюм шуданд. тими мунтахаби кишвари мо дар ин чорабинии варзишӣ 1 медали тилло, 2 нуқра ва 4 биринҷиро сазовор гардид. ғолибону ҷоизадорони ин мусобиқаи байналхалқӣ бо медалу ифтихорнома, ҷом ва ҷоизаҳои Федератсияи миллии шиноварии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар фазои тантанавӣ қадрдонӣ карда шуданд. Мне очень нравится приезжать на эти соревнования, потому что город такой душевный, люди хорошие, приветливые. И то, как нас встречают здесь, как организуют эти соревнования, это вообще как большой праздник. То есть у нас в России вот такого уровня не делают соревнования.